ассалому алайкум тамошобинони азиз ва нафарое ки моро тамошо мекунед ва дастгирӣ мекунед. аввало ҳазор раҳмат ба ҳар якатон ки бо мо ҳастем ва имрӯз ба хабари хуш пештон баромадам. гуфтаниён ҳастам ки касое ки мехоҳем ки аудиториётон яъне подписчикотонро зиёд кунед дар сайтҳои иҷтимоӣ яъне ютуб ё ин ки инстаграм мехоҳем ки подписчикотон бисёр бошад. мо ба 4 сайти худамон ки зиёдаи 150 000 подписчик дорем. мехоҳем ки бо розигии якдигар аудиторияи шуморо подписчикои шуморо ба боло бардорем. касое ҳамкорӣ кардан мехоҳед марҳамат дар инстаграми Jonik TV ё ин ки дар номерои рӯи экран буда занг бизанед ё ки дар WhatsApp банависен. ҳатман ва анам хеле молу маҳсулотам бошад ва мо ҳатман дар номерои рӯи экран буда ё ки дар инстаграм занг бизанед. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. касоне ки магазини либоса дорем ё ин ки магазинои обув яъне пояфзолҳо доред, марҳамат. ё ин ки магазинои телефон дорем, метавонед ба шумо. ё ин ки тарабхонаҳо доред, метавонед ба мо муроҷиат кунед. дидем ки тарабхона магазинои либоса доред ё ки телефон ё ки пояфзолҳо холоса чизе бошад молу маҳсулоте доред, мо метавонем ки бо розигии ҳамдигар пешниҳоди халқ кунем. барои ҳамин хатар дар номерои рӯи экран буда дар WhatsApp-и мо муроҷиат кунед ё ин ки дар инстаграми Jonik TV муроҷиат кунед. ҳатман ҳамкорӣ мекунем. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ҳаракат кунед ки шанс ай даст натем.